масъулини ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 4 шаҳри Турсунзода барои беҳтар сохтани фаъолияти худ давоми соли сипаришуда як қатор корҳоро ба иҷро расониданд. бояд зикр намуд ки дар ширхоргоҳ кӯдакистони мазкур 8 гурӯҳ амал мекунад ки бештари гурӯҳҳо бо забони тоҷикӣ фаъолият менамоянд. дар баробари омӯзиши забонҳои русиву англисӣ ба кӯдакон забони давлатӣ низ ҷиддӣ омӯзонида мешавад, зеро забони давлатиро наомӯхта аз бар кардани забонҳои дигар мушкил аст, мегӯянд мураббияҳо. дар ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 4 мо дар соли 2017 оиди татбиқи қонуни забон як қатор чорабиниҳо ба иҷро расонида шуд. ҳарсола мо ба нақша мегирем. дар ширхоргоҳ кӯдакистони мо ҳамаи ҷамъомадҳо, маҷлисҳо, машваратҳо бо забони давлатӣ баргузор мегардад. дар ширхоргоҳ кӯдакистони мо 8 гурӯҳ мавҷуд аст. аз ин гурӯҳҳо 6 гурӯҳ ҳамон бо забони тоҷикӣ ва 2 гурӯҳ ҳамон ба забони русӣ фаъолият менамоянд. дар муассиса дар ҳамин гурӯҳҳо 8 нафар омӯзгорон мураббиён фаъолият мекунанд. онҳо ҳамашон ба қадри имкон бо забони давлатӣ ҳарф мезананд. оянда дар муассисаи мо ба нақша гирифтем ки боз ҳам барои иҷрои татбиқи қонуни забон чорабиниҳо ба нақша гирифта шудааст. барои беҳтар намудани фаъолияти мураббиён ҳаракат мекунем. зеҳни буро ва ҳушёриву зиракии тарбиятгирандаҳо собит месохт ки дар ин даргоҳ мураббиҳо аз имконоти гуногун истифода бурда баҳри таълиму тарбияи дурусти дустуроякон тадбирҳои аввалиндараҷа меандешанд.